Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Якай бобоҷон, бародарои азиз, ростӣ гап як 15 рӯз мешава ин бародари мо рости гап занг намезана, беном бенишон. Ана гуфтам я видео кунам якай бобоҷон да партон беҳтарин инсонай, алҳамдулиллоҳ. Кай бобоҷон рости гап ин бародари мо 15 рӯзид на ба падара, на ба модара, на ба бародарора, на ба оилара ба ягон каса занг намезана. Рости гап хавотир шидем. Ана гуфтем ҳамин видеора як бор паҳн мекардӣ, подписчикои зиёд дори бародар. Илтимос ай ҳаматон я дастгирӣ. Ин бародара ку ягон кас дар ҷое мебина ё ки диде ё ки ҷон худа дидеста бошӣ видеора ҳатман занг биза, ҳамара хавотир кардӣ. Ана ҳама интизори занги шумоай. Акай бобоҷон илтимос ҳамин видеора паҳн кунам, бародари мо дар ҷое боша, як бор занг бизана. Як 15 рӯзид беному нишон ватсапҳо киштагӣ, телефонҳои дастӣ киштагӣ, кадомеро ки медонистам занг задам, ки ҷое ки мерафт, қати қадамое ки мешиш мехест. Ана ҳамара пурсидам, рости гап дар ҳамин байни 15 рӯз ягон кас бая надидай. Илтимос ҳама шумо хоҳиш ҳамин видеора дастгирӣ кунед. Мо ҳам бародармона дар ҷое боша, кадоме дар ҷое дида бошаш ё ки диденеш, ҳатман бигӯен илтимос. Акай бобоҷон ҳамин номерои марамон. Ана кадоме ки дид ё ки чизе боша ҳамин номерои мада занг бизанед. Илтимос бародаро я дастгирӣ кунед. салом дӯстони азиз, худованд ягонтон боша ки ҳама вақт дар бари мардуми ниёзманд ҳастед. Парвардигор аз шумо розӣ боша иншоаллоҳ. дӯстони меҳрубон, алҳамдулиллоҳ хоҳарча ёфт шуд. хоҳарча ҳарчи нанависед комментари аз барои худо, мо хоҳар дорем. ҳамин мисол мегем, як касеро мо мепартоем ки аз дунё гузашта, ё ки як каса мепартоем ки мақсад мурдагиай. мисол мегем, як касеро мепартоем ки дӯстони азиз гум шудагиай. ҳамон ҳолат инсон бояд дар худаш дарк кунад. яъне ки ҳамон ҳолат ба фикр кунед ки ҳамон одаме гумшудагӣ додарам боша, хоҳарам боша, худта чӣ хел ҳис мекунӣ? яъне ки чӣ қадар гапои қабеҳ менависӣ, аз худо битарсӣ. хирсандӣ ба қадам хотир мегӯм ки алҳамдулиллоҳ ёфт шуд хоҳар ба дастгирии шумо. иншоаллоҳ аввалш парвардигор ба дастгирии шумо паҳн карди видеора. хоҳара хай вақте модараш ядата баҳс мешава, қаҳр мекунад духтара ки ёш. дар ин ҳолатои 16-17 солагӣ духтаро медони худон дар кадом ҳолатанд. хуб, алҳамдулиллоҳ ёфт шуд. ине бародар ҷонон, акбат нагӯед ки шумо дига ҳамин кор дига надори 24 соат ҳамин видео мепартоед. мо алҳамдулиллоҳ мусалмонем. ҳамин сайтҳои ман 100,000 200,000 подписчик дорам. барои хизмати шумо ҳаракат мекунам ки алҳамдулиллоҳ барои миллати худам хизмат кунам. хулоса аз ин ҷонон бародар 15 рӯз дар ҷои гум шудагӣ бародар занг бизан ба аҳли байта дар ташвишан. дӯстони азиз, аз шумо боз ҳам хоҳиш паҳн кунед. ёфт шава ак мо дуюмбора наметунем модара бигем ак я видео ки раҳмат бигӯ мардума. аз сани модар ҳамат миннатдор, раҳмат ба падар модари ҳамат. модар раҳмат гуфт бирасун мардума. дуюмбора бировардани ҳам як кас барое ки я раҳматгӯӣ хуб намешавад. дӯстон хуб, дӯстони азиз, чӣ гуфтанем? илтимос ҳамин бародар ҷонон 15 рӯзи гум шудагӣ аҳли байти дар ташвишан. барои чӣ ҳоз дар ташвишан ки ин гуфтагие ки ман як ҷо сум кор кардагим, ҳамун сумма надоистам ба сари ҳамаёра мерам. ҳамун рафтагӣ дига барнагашта, дасти вяз нест. ба ҳамун хотир дар ташвишан. илтимос ҳамин бародара касе бишноса рақамҳои якашан суҳбат кунад, занг бизана, иншоаллоҳ аз мо гап бизана, ҳаракат кунед ки ба хости худованд пайдо шава бародар. худованд нигаҳдор, раҳмат барои ҳама хизмататон. ҳамада ба хотири Аллоҳ миллати азизам дӯст медорам. ҳама вақт ҳамта сарҷам бошед. ассалому алайкум.